ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. Дар студия бо шумо Марҷона Шарифова. дар мулоқот бо кормандони мақомоти молия, андоз, гумрук, сармаягузорӣ ва бонкҳои кишвар, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки таи солҳои охир иҷрои нақшаи воридоти андозҳо аз ҳисоби андозҳои ғайримустақим таъмин нагардидааст. Аз ин ҳисоб ба буҷет 860 миллион сомонӣ ворид нашудааст, ки сабаби асосии чунин ҳолат аз ҷумла номукаммал будани низоми ояндабинӣ ва ба нақшагирӣ дар ин самт мебошад. шарҳи хабарнигорони мо. бо назардошти васеъ гардани сарчашмаҳои андози дохилӣ қисми даромади буҷети давлатӣ дар маҷмӯъ таъмин гардида бошад ҳам, аммо таи солҳои охир нақшаи воридоти андозҳо аз ҳисоби андозҳои ғайримустақим иҷро нашудааст. бо вуҷуди он ки дар мамлакат барномаи рушди маъмурикунонии андоз барои солҳои 2011-2019 татбиқ шуда истодааст, вале корҳо дар самти муосиргардонии он то ҳол қонеъкунанда нест. барои боз ҳам сода ба дастрас намудани хизматрасонию ба субъектҳои хоҷагидор ва шаҳрвандон, баландбардоштани фарҳанг ва интизоми андозсупорӣ аз тадбирҳои муҳимест, ки ба ҳалли мушкилоти иҷронашудаи бархе намудҳои андоз мусоидат хоҳад кард. яке аз омилҳои муҳиме ки барои саривақт иҷро намудани ӯҳдадории андоз яъне мусоидат менамояд, ин баланд будани маърифати андозборандагон дар байни аҳолӣ мебошад. новобаста аз оне ки соҳибкор ё шахси воқеӣ бо кадом намуди фаъолияти соҳибкорӣ машғул мешавад, ӯ бояд аз қонунгузории андоз, аз меъёрҳои муқарраршуда ва имтиёзҳое ки тибқи кодекси андоз пешбинӣ карда шудааст бояд бохабар бошад. бо мақсади беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ ва соҳибкорӣ, кам кардани сарбории андоз ва ба танзим даровардани санҷишҳои андоз, таи солҳои охир ба кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор тағйироту иловаҳо ворид карда шудаанд. гарчанде муқаррароти кодекси андози аз 1 январи соли 2013 амалкунанда содатар, ҳаҷми умумии матни он ва меъёрҳои аз як модда ба моддаи дигар ва ба дигар санадҳои ҳуқуқӣ ҳаволакунанда ҳадалимкон кам шудаанд, вале ҳанӯз дар он муқаррароти душворфаҳму духурам мавҷуд аст, ки боиси ба вуҷуд омадани баҳсҳо миёни мақомоти андоз ва андозсупорандагон мегардад. дар кодекси андози амалкунанда тақрибан 240 имтиёзҳои андоз яъне пешниҳод гардидааст ва самаранокии истифодабарии ин имтиёзҳои андозӣ яъне таҳлили алоҳидаро талаб мекунад, то чӣ андоза ин имтиёзҳо ба ташкили корхонаи хурд ва миёна таъсири мусбӣ мерасонанд. ва чӣ тавре ки ҷаноби олӣ қайд намуданд, оид ба сарбории андоз, новобаста аз тағйироти бисёр ба қонунгузории андоз, ҳоло ҳам сарбории андоз яъне дар миқёси ҷумҳурӣ нисбат ба ҷумҳуриҳои ҳамсоя нисбатан баланд мебошад. аз ин нуқтаи назар зарурият пеш меояд ки ҳадди имкон гаронии андоз ба корхонаҳо, махсусан ба корхонаҳои истеҳсолӣ яъне тадриҷан паст карда шавад. ҷиҳати дар сатҳи замонавӣ ташкил намудани хизматрасонӣ ба андозсупорандагон ва боз ҳам содаву сабукгардондани ҷараёни андозсупорӣ ки яке аз роҳҳои таъмини шаффофияти фаъолияти соҳа низ ба ҳисоб меравад, аз соли 2012 тартиби ба тариқи электронӣ пешниҳод намудани эъломияҳо ҷорӣ карда шудааст. дар солҳои охир дар мақомоти андоз зиёда аз 25 барномаҳои компютерӣ дар додугирифти маълумотҳои омурӣ байни мақомоти андоз ва андозборандагон сурат гирифта истодааст ва яке аз ин мисолҳо ин равзани ягона мебошад, ки воқеан ҳам ин низом ба он расонд, ки яъне соҳибкорон бо харҷи камтари вақт яъне худро ҳамчун соҳибкори инфиродӣ ба қайд мегузоранд ва ба таври пешниҳод намудани ҳисоботҳои электронӣ аз рӯи маълумотҳои омурӣ тақрибан 80 000 андозборандагон ба ин тартиб ҳисоботҳои худро пешниҳод мекунанд, вале дар миқёси ҷумҳурӣ албатта ин ниҳоят кам мебошад. барои рушди иҷтимоиву иқтисодии кишвар дар солҳои охир зарурати ноил шудан ба ҳадафҳои миллӣ аз ҷумла саноатикунонӣ бо сурати кишвар ва татбиқи консепсияи иқтисодиёти рақамӣ соли 2020 кодекси андоз дар таҳрири нав таҳия ва татбиқ хоҳад шуд, ки ин тадбир барои рушди минбаъдаи соҳа нақши муҳим хоҳад гузошт.
ҷумҳурии тоҷикистон дар арсаи мубориза бар зидди терроризму ифротгароӣ, тундгароӣ ва дигар хатару таҳдидҳои замони муосир аз қабили гардиши ғайриқонунии маводи нашъовар ва силоҳ, ҷинояткориҳои муташаккили фаромилӣ ва киберҷиноятҳо дар минтақа ва ҷаҳон нақши фаъол дорад. Бо мақсади баррасии масъалаҳои вобаста ба пешгирӣ ва муқовимат ба хатару таҳдидҳои ҷаҳони муосир ва дарёфти роҳу усулҳои навии мубориза ба ин зоҳироти номатлуби аср дар шаҳри Душанбе баргузории конфронси сатҳи баланд таҳти унвони ҳамкории байналмилалӣ ва минтақавӣ дар мубориза бо терроризм ва манбаъҳои маблағгузории он, аз ҷумла гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва ҷинояткории муташаккил ба нақша гирифта шудааст. Тавсияти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. баргузории конфронси сатҳи баланд таҳти унвони ҳамкории байналмилалӣ ва минтақавӣ дар мубориза бо терроризм ва манбаъҳои маблағгузории он, аз ҷумла гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва ҷинояткории муташаккил, ба он хотир аст ки ҳамкориву шарикӣ барои таъмини суботу амнияти фарогир тавассути андешидани иқдомҳои муштарак дар ҷодаи мубориза бо терроризму ифротгароӣ ва аз байн бурдани омилҳои дастгирии сиёсӣ, низомӣ ва молиявии онҳо дар сатҳи минтақа ва ҷаҳон пурзур карда шавад. зеро имрӯзҳо дар гӯшаҳои гуногуни сайёра миллионҳо нафар одамон гирифтори хафу таҳдид ва оташи ҷангу низоъҳо гардидаанд ва зуҳуроти терроризму ифротгароӣ ба хатари бесобиқаи ҷаҳонӣ табдил ёфтааст. пӯшида нест ки дар чунин вазъият кишварҳои дунё дар танҳоӣ наметавонанд дар муқовимат бо ин гуна хатару таҳдидҳо камёб гарданд ва сулҳу суботро таъмин намоянд. дар шароити мураккабу пуртазоди имрӯза мо бояд ҳамкорӣ кунем, на рақобату бартариҷӯӣ, барои ноил гаштан ба натиҷаҳои дилхоҳ дар муқовимат бо зуҳуроти хатарзои замони муосир бояд бар пояи ҳусни эътимод, ҳамдастиву ҳамоҳангиҳои зичи хадамоту ниҳодҳои амниятии кишварҳо ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба роҳ монда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. дар ҷаҳоне ки сокинонаш барои саодат ва ояндаи дурахшон талош менамоянд, вуҷуди манфури терроризму ифротгароӣ дар байни кишварҳои зери сояи ҷанг ҳама созмонҳои ҳомии ҳуқуқи инсон ва фаъолони ҷомеаи фарҳангӣ, ахлоқӣ ва сиёсии оламро водор менамояд ки то дар роҳи муборизаи муштарак бар зидди ин зуҳуроти номатлуби аср иқдоми дастаҷамъона ва амалӣ дошта бошанд. вазъияти сиёсии дунё ба мо нишон медиҳад ки имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳалли мушкилоти ҷаҳонӣ ҳаргиз бетараф набуда, дар қатори кишварҳои пешрафтаи олам ва созмонҳои байналмилалию минтақавӣ як қатор барнома ва стратегияҳоро қабул намудааст. гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ки яке аз сарчашмаҳои асосии маблағгузории терроризму ифротгароӣ маҳсуб меёбад, аз ҷумлаи мушкилоти умдаи ҷаҳонӣ ба шумор меравад. мубориза алайҳи он аз ҷониби ҷомеаи байналмилалӣ андешидани чораҳои бетаъхир ва роҳандозии тадбирҳои муштаракро бо истифода аз тамоми роҳу воситаҳо талаб менамояд. тақвияти ҳамоҳангӣ ва расонидани кӯмак ба кишварҳое ки дар сари роҳи маводи мухаддир қарор доранд амри зарурӣ ва тақозои замон аст. сиёсатшиносон мегӯянд то ба ҳол аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ мавқеъгирии ягона нисбат ба мафҳумҳои терроризм ва экстремизм ба назар намерасад. коршиносон мегӯянд Тоҷикистон дар арсаи мубориза бар зидди терроризму ифротгароӣ, тундгароӣ ва дигар хатару таҳдидҳои замони муосир аз қабили гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва силоҳ, ҷинояткориҳои муташаккили фаромилӣ ва киберҷиноятҳо шарики табиии ҳамаи давлатҳои дунё ва созмонҳои байналмилаливу минтақавӣ мебошад. ёдовар мешавем ки соли 2016 стратегияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба муқовимат бо экстремизм ва терроризм барои солҳои 2016-2020 қабул карда шуд. стратегияи мазкур самтҳои асосии сиёсати давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар самти муқовимат ба экстремизм ва терроризм муайян намудааст ва қадами устувор дар самти пешгирии ин зуҳурот арзёбӣ мешавад. консепсияи миллии муқобилият бо пулшӯӣ, маблағгузории терроризм ва силоҳи қатли ом барои солҳои 2018-2025 низ дар ҷодаи таъмини суботу амният нақши асосӣ хоҳад дошт. ҷумҳурии Тоҷикистон бинобар сабабҳои хос
و آن شرایطی که از نگاه جغرافی و از نگاه تاریخ نوین ما وجود دارد با همین مشکلات از اولین دولت‌هایی بود که بعد از پاش خوردن اتحاد شوروی روبرو شده بود و ما توانستیم با یک اقدام خیلی جدی و اقدام خیلی از نگاه راهبردی مثلا تحریزی شده این مشکلات را در یک مرحله حل و فصل کنیم و این تجربه امروز از جانب سازمان‌های با نفوذ بین‌المللی هم همچون یک تجربه موفق جهتی کاهش دادن یا از بین بردن عامل نیزه‌برانگیز نیز پذیرفته شده است. من از حکومت جمهوری تاجیکستان منت دارم چون که این بار نیز ما یعنی نمایندگان بیش از 100 کشور دنیا و 20 سازمان منطقوی و بین المللی را برای اشتراک در این کنفرانس سطح بلند دعوت نمود. یادآور می‌شویم که 3-4 می سال 2018 نیز ما در شهر دوشنبه جمع آمده مسئله مقاومت با تروریسم و اکستریمیسم را مورد تحلیل و بررسی قرار داده بودیم. ба таъкиди сиёсатшиносон конфронси душанбе майдони муҳими гуфтушуниди ҳамаҷониба табодули дониш ва таҷриба буда баёнгари омодагии тоҷикистон барои ҳамкорӣ дар самти мубориза ва пешгирӣ аз таҳдиду хатарҳои амниятӣ дар ҳама сатҳу зинаҳо ба шумор меравад. абдуваҳоби абдусаттор, аҳалдини карим, ахбор. در شهر رقه سوریه در نتیجه عمل تروریستی 10 نظامی به هلاکت رسید. در شهر قلبیه این کشور نیز بر اثر حمله گروه‌های سلاح بدست 7 نفر از جمله 5 کودک هلاک شده، 10 کس دیگر زخمی گردید. خدمتچیان حربی جمهوری اسلامی افغانستان ضمن گذراندن عملیات مخصوص در قسم شرقی ولایت غزنی 17 سلاح بدست را نابود کردند. شرح این و دیگر خبرها از خارج مملکت. در شهر رقه سوریه در نتیجه ترکیدن تجهیزات ترکنده خودساخت که در راه خوابانده شده بود 10 نظامی کرد به هلاکت رسید. ترکش 520 کیلومتر دور از پایتخت سوریه شهر دمشق به قید گرفته شده است. ترکش را حکومتداران سوریه عملی تروریستی ارزیابی کردند. موافق معلومات رسیده هنگام گذشتن نقلیات خدمتچیان حربی کرد تجهیزات ترکنده خودساخت ترکیده است. یادآور میشیم که خدمتچیان حربی سوریه ماه اکتبر سال 2017 شهر رقه را از زیر نظارت گروه‌های تروریستی آزاد کرده بودند. گروه‌های تروریستی منطقه‌های گوناگون شهر قلبیه سوریه را از یراق وزنی جنگی هدف قرار دادند. در نتیجه 7 نفر به هلاکت رسید، 10 کس دیگر جراحت برداشتند. 5 نفر از هلاک شدگان را کودکان تشکیل می‌دهند. طوری وسایل اخباری امای محلی گزارش می‌دهند یک موشک به بینای استقامتی برخورده، دیگرش در نزدیکی بینای عبادتگاه افتیده ترکیده است. از ضربه ترکش بیناها و نقلیات اطراف حادثه خراب گردیدند. طبق اطلاع خدمتچیان حربی سوریه ماه‌های اخیر گروه‌های تروریستی بارها به منطقه‌های گوناگون مضافات‌های حما، لاذقیه و حلب حمله کرده 10 نفر را به هلاکت رساندند. در نزدیک بینای یک مهمانخانه شتات فلوریدا شتات‌های متحده آمریکا تیرپرانی به عمل آمد. بر اثر حادثه یک نفر هلاک شده، یک کس دیگر زخمی گردید. سلاح بدست در نزدیک بینای مهمانخانه جانبی آدمان آتش گشوده، سپس از محل حادثه فرار کرد. کارمندان مقامات پلیس اطراف بینای مهمانخانه را محاصره کرده جنایتکار را جستجو دارند. начандон дур аз шаҳри кетчикани штати аляска штатҳои муттаҳидаи америка 2 ҳавопаймои хурд ба садама дучор шуд. дар натиҷа 5 нафар ҳалок гардида, як каси дигар бенишон шуд. дар ин ҳодиса 10 нафари дигар ҷароҳат бардошт. тайёраҳои хурд пас аз чанд дақиқаи парвоз бо сабабҳои номаълум дар фазо ба ҳам бархӯрда ба дарё афтиданд. дар маҳалли ҳодиса кормандони хадамоти марбута фаъолият доранд. در قسم شرقی ولایت غزنی جمهوری اسلامی افغانستان ضمن گذراندن عملیات مخصوص خدمتچیان حربی 17 سلاح بدست محو کرده شده، 8 تن دیگر زخمی گردید. عملیات ضد تروریستی در شاهراه نقلیاتگرد که آن را گروه‌های سلاح بدست نظارت می‌کردند راه اندازی شد. در شاهراه مذکور سلاح بدستان ماشین‌ها را با زور سلاح منع نموده ساکنان را غارت کرده و بعضی از آنها را می‌ربودند. در رفت مقاومت مسلحانه کارمندان ساختارهای قدرتی تکنیکای حربی سلاح بدستان نابود کرده شد. همزمان خدمتچیان حربی افغانستان ضمن عملیات ضد تروریستی چند منطقه را از زیر نظارت گروه‌های سلاح بدست آزاد نمودند. در مرکز مأموری ولایت ننگرهار جمهوری اسلامی افغانستان شهر جلال‌آباد پای در پای 4 ترکش رخ داد. در نتیجه 3 نفر به هلاکت رسیده، 20 کس دیگر جراحت برداشت. تا کنون جوابگری ترکش ها را یگان گروه بر عهده نگرفته است.
давоми чанд рӯзи охир дар ҷумҳурии исломии афғонистон аз тарафи кормандони сохторҳои қудратӣ 68 маркази истеҳсоли маводи нашъовар хароб карда шуд. дар ин хусус намояндагони вазорати корҳои дохилии ин кишвар гузориш доданд. гуфта мешавад ки нашъаҷалобон дар чанд вилояти афғонистон дар чанд коргоҳ маводи нашъовари сунъии метамфетамин истеҳсол мекарданд. дар шаҳри хартуми Судон дар натиҷаи тирпаронӣ 5 нафар ба ҳалокат расида, даҳо каси дигар маҷрӯҳ шуданд. захмиён аз тарафи кормандони хадамоти дахлдор ба беморхонаҳои наздик интиқол дода шуданд. мувофиқи маълумоти расонаҳои хабарӣ, силоҳбадастони номаълум дар пойтахти ҷумҳурии Судон шаҳри Хартум ҷониби одамон оташ кушода аз маҳалли ҳодиса ғайб заданд. дар як корхона истеҳсоли қисмҳои эҳтиётии телефони мобилӣ дар Кореяи ҷанубӣ таркиш рух дода, сипас сӯхтор сар зад. дар натиҷа як нафар ҷон бохта, 3 каси дигар машрӯҳ гардид. таркиш дар шаҳри Чехчон 170 километр дур аз шаҳри Сеул ба қайд гирифта шудааст. кормандони хадамоти оташнишонӣ барои хомӯш кардани алангаи оташ соатҳо мубориза бурданд. сабабҳои ба амал омадани таркиш дар корхонаи истеҳсоли қисмҳои эҳтиётии телефони мобилӣ дар Кореяи ҷанубӣ муайян нест. дар минтақаҳои гуногуни Федератсияи Россия сӯхтори ҷангал идома дорад. ҳолати мураккаб дар вилояти Курган, ҷумҳурии Бурятия, вилояти Иркутск ва кишвари Забайкал ба қайд гирифта шудааст. дар вилоятҳои мазкур алангаи оташ даҳҳо бинои истиқоматиро хароб кард. ба вусъат ёфтани майдони сӯхтори ҷангал гармии ҳаво ва вазиши шамол боис мегардад. барои хомӯш кардани сӯхтори ҷангал кормандони хадамоти оташнишонӣ бо техникаҳои махсус фаъолият доранд. дар музофоти Карчи, Эквадор, автобус ба садама дучор гардид. дар пай ҳодиса 9 нафар ҷон бохта, 36 тани дигар ҷароҳат бардошт. ҳангоми ҳаракат ронандаи автобус идораи нақлиётро аз даст дода, он ба садама дучор гардидааст. пас аз рух додани садама, ронандаи нақлиёти мусофирбар аз маҳалли ҳодиса фирор карда, зери ҷустуҷӯи кормандони мақомоти полис қарор дорад. мавзӯи дигар, дурнамои захираи солонаи хӯроки чорво дар ноҳияи Данғара 104,282 тоннаро ташкил менамояд, вале масъулин ва хоҷагиҳои чорводорӣ ният доранд ки бо истифода аз имконият ва шароити минтақа барои 2 сол хӯроки чорво захира намоянд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Худойдоди Раҷаб ва Искандари Саид. дар ноҳияи Данғара 1973 адад хоҷагиҳои деҳқонӣ фаъолият менамоянд, ки аз он шумора 57 ададашон ба самти чорводорӣ машғул мебошанд. саршумори чорво бошад дар ҳама бахшҳои хоҷагидорӣ 8861 сар чорвои калони шохдор ва беш аз 92300 сар чорвои майдаро ташкил менамояд. масъулини бахши марбута ва чорводорон ҳамасола дар ин шабу рӯз нақша чорабиниҳои махсус таҳризӣ карда, барои таъмини эҳтиёҷоти чорвои мавҷуда дар давраи сардиҳо хӯроки чорворо захира менамоянд. ин мавсим хоҷагидорон барои сари вақт ва илова ба дурнамои солона захира кардани хӯрока мушкилӣ эҳсос намекунанд, зеро табиати афзункори диёр имсол баробари дигар бахшҳо махсусан барои риштаи чорводории соҳаи кишоварзии мамлакат эҳсону илтифоти дилхоҳ эҳдо кард. рӯйдани ҳар гуна алафҳои табиӣ ки аз як ҷониб барои ҷамъоварии барзиёди эҳтиёҷоти чорвои ноҳия мусоидат намояд, аз ҷиҳати дигар ба гуфтаи мутахассисон ин гуна алафҳо бо хусусиятҳои ғизонокии табиии худ метавонад барои солиму фарбеҳ нигоҳ доштани чорво нақши муҳим дошта бошад. соли ниҳоят хуб омад. бози ҳавои мусоид шароит имконият дод ки имсол дар майдонҳои кишоварзии ноҳия хӯроки чорво фаровон бошад. кишоварзон мақсад доранд ки ҷамъоварии ҳосили хошокро ба зиёда аз 100 000 тонна расонанд ва мо бо дили пур гуфта метавонем ки на фақат аз иҷрои дурнамои ҷамъоварии хошок, балки ба миқдори 2 баробар тайёр кардани хошок низ имкониятҳо ҳаст. тибқи иттилои раёсати кишоварзии ноҳияи Данғара имсол барои бемушкилӣ баровардани чорво аз давраи сардиҳо 104,282 тонна хӯрокаи чорво пешбинӣ шуда, баҳри таъмини ин нишондод имрӯзҳо ҷамъоварии бо мароми он тавассути техникаҳо ва ҳам ба таври дастӣ идома дошта, то имрӯз зиёда аз 4000 тонна ҷамъоварӣ ва захира карда шудааст. кооперативи истеҳсолии Сомоҷони ноҳия ки як самти фаъолияташ чорводорӣ мебошад, имрӯзҳо масъулин ва саҳмдоронаш талош барон доранд ки бо истифода аз фаровонии имсолаи алафҳои серғизои табиӣ дар талу теппаҳои ноҳия ҳарчи бештар хӯрокаро ҷамъоварӣ намоянд. имрӯзҳо мана дар хоҷагии ҷамъоварии хошок рафта истодааст. алафҳо дар ҷои чарогоҳ беҳад хуб аст. мо боварӣ дорем ки имсол чорвои хоҷагиро аз зимистон бе талафот мебарорем. имсол дар ҳама тали теппаҳо алафи табиӣ хеле зиёд аст. мо чорводорон кӯшиш дорем ки хӯрокаи ҳамин 2 солаи чорвора захира намоем.
вобаста ба шароит ва талаботи соҳа алафи ҷамъоварӣ кардаи табиӣ ҳамчун хӯроки чорво ҳам ба тарзи дурушт ва ҳам тавассути тойбанкунӣ идома дошта шароитҳои лозима барои иҷрои ин ҳадаф дар ноҳия фароҳам оварда шудааст. майдони умумии заминҳои корам дар ноҳияи Дангара 30744 гектарро ташкил менамояд. имсол хоҷагидорон 22386 гектар ғалладонагиҳо киш карданд ки беш аз 19000 гектарашро навҳои ба иқлими ноҳия мутобиқи гандум дар бар мегирад. тибқи таҳлили мутахассисон имсол нашъунамои майдонҳои кишти гандум хуб буда мувофиқи дурнамо бояд беш аз 100 000 тонна ҳосил ҷамъоварӣ карда шавад. ба ин баробар бо мусоид омадани боду ҳаво аҳли заҳмат ҳосили дилхоҳи зағир ҷав наход ва дигар маҳсулоти донагиҳоро интизоранд. ноҳияи Дангара яке аз ноҳияҳои калонтарини ғаллакорӣ ва чорводорӣ не фақат вилоят балки ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад. имсол зиёда аз 24000 гектар кишти ғалла гузаронида шудааст. имсол ҳосили ғалла хуб мебошад ва мо имконият дорем ки дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ ҳам дар шахсӣ ҳам дар хоҷагии ҷамъиятӣ ва деҳқонӣ зиёда аз 100 000 тонна ғалла ҷамъоварӣ кунем. аҳли заҳмати ноҳия имрӯзҳо тамоми кӯшишу талоши худро ба он равона карданд ки ҳарчи бештар хӯроки чорворо барои 2 сол ҷамъоварӣ ва захира намоянд ки барои анҷоми ин мақсад ҳама шароитҳо фароҳам мебошад. ҳам алаф дар доманатеппаҳо зиёд асту ҳам техникаву қувваи корӣ басанда аст. худойдоди раҷаб, искандари саид, ноҳияи Дангара, ахбор. дар талу теппаҳои ноҳияи Хӯросон имсол алла ва гиёҳҳои худрӯи табиӣ хеле хуб нашъунамо ёфтанд. сокинони хоҷагидорон онро ҳамчун хӯроки чорво ҳам ба таври дастӣ ва ҳам тавассути техникаҳо ҷамъоварӣ ва захира менамоянд. гузориш аз ноҳияи Хӯросон. таъмини намнокии имсола дар талу теппаҳои ноҳияи Хӯросон имкон фароҳам овард ки ҳар гуна алафҳои худрӯи табиӣ хеле хуб сабзиш ва нашъунамо ёбанд. бо истифода аз чунин шароити мусоид имрӯзҳо деҳқонону чорводорони ноҳияи Хӯросон тамоми саю талоши худро ба он равона намуда истоданд ки ҳам тавассути техника ва ҳам тавассути дастӣ ҳарчи бештар хӯроки чорворо барои 2 соли минбаъда захира намоянд. соли гузаштагӣ танқиси сахт мо ҳисоби хӯроки чорво кашидем. шукр саҳат омад баровардем ва мехоҳем ки имсол 2 сола 3 солара таъмин кунем то ноҳои зиёд ҷамъоварӣ карда захираи пешанӣ монем. худо додигаст ин чиза ба мо. барои ҳар ҷо мо сахт 5 рӯз 6 рӯз мешавад мана бо техникаҳо омадагем ҷамъоварӣ кард истодагем. тибқи иттилои раёсати кишоварзии ноҳия дурнамои солонаи захираи хӯроки чорво дар ноҳияи Хӯросон беш аз 25300 тоннаро ташкил менамояд ки то имрӯз зиёда аз 4000 тонна захира карда шудааст. имрӯзҳо ҷамъоварии хӯроки чорво аз ҳисоби алафҳои худрӯи табиӣ дар талу теппаҳо идома дошта чорводорон кӯшиш намуда истоданд ки илова ба нақшаи солона хӯроки чорворо ҷамъоварӣ ва захира намоянд. айни замон дар доманатеппаҳо ки барои гардиши техника мусоид аст ҷамъоварӣ тавассути техникаҳои алафдарав ва дар дигар мавзеъҳо ба таври дастӣ ҷамъоварӣ ҳам аз ҳисоби хоҷагиҳои деҳқонӣ ва ҳам аз ҳисоби сокинон бо маром идома дорад. хусусан дар ҳудуди ҷамоати деҳоти ғаллаободи ноҳия ин раванд зери таваҷҷӯҳи махсус қарор дорад. шароити хуби имсолои боду ҳаво ба мо имконият дод ки имсол ҳам ба воситаи техника ва ба воситаи дастӣ ба хоҷагиҳои деҳқонӣ соҳибкорон ва шаҳрвандони ҳудуди ҷамоати деҳот хӯроки чорворо сари вақт ҷамъоварӣ намуда аз нақшаҳои дар пеш истодаи худ бо сарбаландона бароянд. ба гуфтаи мутахассисон таъмини намнокӣ барои то беш аз 1 метр қад кашидани алафҳои табиӣ ки дар ҷамъоварӣ ва зиёд захира кардани хӯроки чорво мутобиқ мебошад аз ҷиҳати дигар ҳар гуна гиёву алафҳои саҳроӣ барои фарбеҳу солим ва пурмаҳсул гардидани чорво мусоидат менамояд. дар саҳро алафҳои гуногун аз намудҳои қатрборон ҳасанак так ва ҳоказо бисёр фаровон мебошанд. тибқи иттилои масъулин имрӯзҳо дар ҳудуди ноҳияи Хӯросон баробари ҷамъоварии дастӣ аз ҷониби сокинон ҳамзамон наздики 30 адад техникаҳои махсус ба ҷамъоварии хӯроки чорво сафарбар карда шудааст ки ин омил барои ҳарчи зудтару бештар ҷамъоварӣ кардани хӯроки чорво ва рушди соҳа таъсири мусбат мегузорад. таварали соҳибназаров, Парвиз Сафаров, Искандари Саид аз ноҳияи Хӯросон барои барномаи ахбор. ҷамъовари ҳосили полезиҳо дар вилояти Хатлон оғоз гардид. ҳамасола дар вилояти Хатлон то 500 000 тонна маҳсулоти полезӣ истеҳсол карда мешавад. нахустин шуда кишоварзони ноҳияи Дӯстӣ ба ҷамъоварии харбуза шурӯъ карданд. гузориши Абдурозиқи Азиз аз ноҳияи Дӯстӣ.
محیط نسبتاً گرم ولایت ختلون با آن باعث می‌گردد که نخستین سبزیجات و میوه و پالایش‌های شیرین در همین وادی استحصال شود. علاقه در ناحیه دوستی به جمع‌آوری انتخابی حاصل پالایشی شروع کردند. در این ناحیه بیشتر کشاورزان خوجگی دهقانی به نام اشبیک ستارو پالایش‌های پیش‌پزک را پرورش می‌کنند. هندلک کردگیم بر وقتی حاضر پخته است. سر کردیم هم فروختن بازار کردیم تامین کردیم. بعد هندلک مکدو می‌گیریم. دهقانان ما هر سال قریب 300 گکتار پالایشی می‌کند در حدود جماعت. از اون جمله قریب 200 گکتارش بر وقتی زیر پلانکا. من علاقه شما دیده استادین که هندلک من علاقه تیار شده است حاصل سر میکنیم. اگر سال گذشته در ناحیه دوستی از میدان 905 گکتار 3508 تن محصولات به دست آورده باشند، امسال نشانه‌های خوبی حاصل ثابتگری آن است که نشانداد استحصالی افزایش خواهد یافت. تنها در دهات نوری وخش و 20 سالگی تاجیکستان در میدان بیشتر از 300 گکتار چنین پالایش‌های خوش‌طعم را پرورش کردند. مدنیت درست بهره برداری کردن از زمین در ناحیه مشاهده شده. سهامداران در استفاده زمین صاحب اختیاری خود را خوب احساس می‌کنند. همین است که زراعت دلخواه خویش را استحصال کرده در برابر فراوانی محصولات سطح زندگیشان را بهتر می‌سازند. سبزی را ماه نوامبر کاری اینا دهقانی من تیار شد. هندلک کاری داشتیم. هندلک هم قریب تیار شد. هندلک را از دوشنبه آماده برده استن 3 دانش 20 سوم. دهقانی من سازای امی ایروی دهقانی زندگی من خوبه. بودرینگا دهم دکاورد کردگی خیلی برکت یافتیم. یکم مرد بزرگ برآوردیم. اداره دولتی بهداشت زمین و آبیاری ناحیه دوستی به زمین‌های موضع گراتی که سال‌های طولانی بی‌آب بودند توسط به کار انداختن ایستگاه‌های آبرسانی کشاورزان را با آب تامین نمودند. ما حرکت کرده ایستادیم که این موضوعی که سالهای سال عموما از آب تنقیصی داشتند آب رو من تامین کرده ایستادیم و در اینجا با یک خرسندی مردم با یک چهره اون معلوم شد که اونا شخصی دهقان هستند و با کشت و کار سر کرده ایستادند. علاقه صادرات پالایشی از حدود ولایت ختلون به دیگر شهر و ولایت‌های تاجیکستان شروع گردید. هر سال کشاورزان ولایت ختلون تا 500,000 تن در همه شکل‌های خوجگیداری پالایشی شیرین استحصال میکنند. دهقانان در یک سال 2 مرتبه پالایشی کشت کرده. تابستان و تیر ماه و تا آغاز موسم سردی ها تربوز و خربوزه ها را مرحله‌وی پیشنهاد ساکنان میگردانند. در شهرک پالوس ولایت سوغد زمین‌های نزد حولگی نیز برای تعیینات کشاورزی استفاده گردیده. اهل هر یک عائله با راه استفاده عاقلانه زمین در استحصال سبزیجات و میوه پالایشی‌ها سهم می‌گذارند. گزارش روزعلی رحمان و الیاسی باباجان. در 4 گرمخانه قطعه زمین نزد حولگی خواجگی یاری رسانی شخصی و خواجگی دهقانی ساکنی شهرک پلاس شهر بلوچستان صابرجان اشرف انواع زیادی سبزیجات پرورش کرده می شود. در این قطعه های زمین حاصل بندی کارتوشکا و سبزی بروقتی، پیاز غذایی و تخمی، پمیدور و بودرینگ، کرم و بلغاری نتیجه مهارت و کاردانی اهل عائله، دهقانان صاحب تجربه و ثمره استفاده عاقلانه هر قطعه زمین است. مساحت یک جای زمین ها 4 گکتار بوده 10 صدکی آن قطعه زمینی نزد حولگی است که انواع گوناگون درختان میوگی دارد و زمینی بین باغ نیز برای استحصال محصولات پرثمر و عاقلانه استفاده اهل عائله از این حساب با مواد غذایی استحصال خودی تامینند و قسم اساسی حاصل را به بازار میبرانند. استفاده بری عاقلانه هر یک وجب زمین زمینی قطعه نزد حولگی باشدم خواجگی باشدم هر یک وجب زمین این درآمدناکی به عائله است و هم جای کار است. پمیدور در این قطعه ها بعد استحصال گل‌های موسمی آغاز ماه اپریل کوچت کرده شده است. من بعد در جای این پمیدور باز نمود دیگری سبزیجات پرورش کرده می شود. یعنی این قطعه های زمین 3 مرتبه استفاده می شوند. چون این حاصل امکانیت می دهد که نرخ پمیدور چون نرخ بودرینگ و دیگر سبزیجات در بازار پایین فراورده شود. در یک گرمخانه بیش از 20,000 بخ کوچت پمیدور تیار است که در مرحله دیگر برای پرورش پیش بینی شده است. در برابر کشت بروقتی، رعایت طلبات اگرونومی در پرورش، امین نگاه داشتن از حشرات با اصول بیولوژی، غذایی با پروی محلی، انتخاب تخمی از عامل‌های رویاندن حاصل بلند و خوش صفتی سبزیجات بوده. حاصل بندی همه نمودی سبزیجات ثمره چون این تدبیر هاست که اهل این عائله اجرا میکنند. قسم حاصل سبزیجات چون بادرینگ و سبزی، پیاز، کرم و کارتوشک بروقتی برای جمع‌آوری آماده گردیده. نمونه سهمگذاری یک عائله با جلب ساکنان یک محله با استفاده عاقلانه زمین در فراوانی بازار استعمالی است.
بینندگان گرامی، نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی اخبار خاتمه می‌یابد. خیر، سلامت باشید.